Ё натови. Хоб, як ҳамон телефон заказ кардаган, телефони Samsung Galaxy A15 4 ба 128. Телефони Samsung Galaxy A15 50 мегапиксел камера дора, 8 мегапиксел дополнительная камера, сеюм камераш 2 мегапиксел камераи дополнительная ва фронтальная камераш боша 13 мегапиксел стандарт, ҷои зарядти як Type-C, батарейка 5000 мАч. Як ҳамон заказ кардаган, ай кадом шаҳр ака заказ кардагӣ? Красногорский заказ кардаган, через почта ба шумо равон мекунем якара ва мебинем, ки подаркаи брат чӣ мебояд. Хоб, метро кати ама кам чи хеле боша, равиш мекунем, ба самолёт буги, ба самолёт равиш мекунем. Насиби хитон дака та очки бромад ака, яъне очки он ака, любой очки шафи мекунӣ, мегирем ака, равиш мекунем. Хуб ака. Следующая станция Бутырская. Вақте ки шумо дар стансияи Бутырская мерасед, ай выходи сеюм ва чорум ба берун мебуроед. Выходи сеюм ва чорум шуморо ба тарафи торговый центр «Зелёный» раҳнамоӣ мекунад. Ай лестница Польный ба боло мебуроед ва тарафи дасти чап гардиш мекунед. Дар инҷа бошад, сеюм ва чорум выход нишон дага, шумо ай тарафи выходи чорум ба берун мебуроед ва гардиш мекунед. Баъди гардиш кардантон шумо аллакай торговый центр «Зелёныйро» мебинед ва дохили торговый центр «Зелёный» кишиден, шуморо магазини «Реалфон» пешвоз мегирад. Марҳамат, даромада харидтонро ба анҷом расонед. Омадани шуморо интизорем. Ва якай гам омадага, телефон Itel A гирифтаган, дар пушти камера ба шудага, мега мара камера накунем. Я бача, беги подарката. Телефон Itel A гирифтага, яка 17 мегапиксел камера дора, нархш 8,5 ҳазор рублай. Ин телефонам боша, батарейкаш 5000 мАч мешава ва подарка якарам мекушоем ва подаркаш чӣ мебинам. Хоб, подарка яка омад наушники MT32 беспроводной. Ина, брат, ошавай да қаб як пеш касабра наушник мекунам, подарка. Ина хай наушник ака ошава. Ва як ҳамонам боша Itel 7 гирифтагиан, якара уже стекло, чехол, пихол ҳамаш задагием. Телефон дар комплект худаш нем хеле чехол дора. MagSafe ранги iPhone ҳамаш чётко ёдагием, гарантин талошам нарасондагием. Ва ҳозир ине ки подарка яка чӣ мегӯяд. Яка подарка та биги яка, яка капшонкаша кушида гуфтааст, ки рӯи ма натова. Биги яка дастар чики наброя. Ина подарка яка боша повербанки 10 000 мачаб омад. Я повербанк та якара гап нест ака, ошава бизор назар истифода кунед. Ина, брат, ин повербанк ай рӯзои бесветида ё ки мисол безаряд, бе раҳ рӯда безаряд мемонӣ, телефонта ду бор заряда мемонӣ ака, айно то 100%. Ин ҳар хел бачаҳо, кадом як телефон дар кор мешава, рақамҳо дар болои экран. Кадом ки магазин мебиёед, ай магазин бихарем, бо хуб выбор бисёр яхтон бо тамошо мекунед. Кадом ки мисол дар даруни Москваем, то метроро доставка мекунем. Доставка, конечно, платная, 300 рубл. Ва кадоме ки ай дигар шаҳрро заказ мекунад, ай Москва берун заказ мекунад, через Почта Россия доставка мекунем. Доставкаи почта ай 200 рубл то 300 рубл ҳам хел ҳаққи доставка пулӣ мегирем. Ва Тоҷикистон доставка дорем, если чо, 2-3 рӯза рафта мераса. Доставкаи Тоҷикистонам, конечно, платный. Кадом яки телефон дар кора, ай кадом шаҳре ки набоша, заказ кунед, дар нами рақамҳои болои камдагӣ нависен ё ки занг занен, операторо ба шумо оперативный ҷавоб хоҳанд дод. Инчунин дар магазини мо авиакасса ҳам ҳастай, Реал Авиа авиакасса шуморо акай ҳастен, билет нагирифтем. Авиакасса айхимона, кадом яки билет дар корай, билетҳои боваринок айхимона, гарантия 100%-аш кати. Ин рақамҳое ки дар болои экран дидесен, 7 925 371 03 88, ин рақамҳо рақамҳои авиакасса, занг занед, бемалол хизматонам яка буд мекунам. Хуб, саломат бошен, сиҳати сарбаланд бошен, меганҷи бошен, охир бошен.